як пажӯҳиши тоза маълум кардааст, ки аксар ҷавонон дар Тоҷикистон то бастани ақди никоҳ таҷрибаи робитаи ҷинсӣ надоштаанд. Пажуҳиши тоза бо сарпарастии бунёди Фридрих Эберт дар Осиёи Миёна сурат гирифтааст. Дар боби ҳаёти ҷинсии ҷавонон дар ин пажӯҳиш гуфта мешавад, беш аз 73% ҷавонони то 20 сола дар Тоҷикистон то замони издивоҷ боре ҳам робитаи ҷинсӣ накарданд. Аммо пурсишҳо собит кардааст, шумори ҷавонони бузургтар аз 20 сола, ки таҷрибаи робитаи ҷинсӣ доштанд, бештар мешавад. муаллифони пажӯҳиш бо такя ба маълумоти ба дастомада менависанд, дар Тоҷикистон шеваи суннатии ҳаёти ҷинсӣ ҳифз шудааст. ҳаёти ҷинсӣ ба навиштаи муаллифон бештар ҳамчун воситаи идомаи насл фаҳмида мешавад. аз рӯи ин фаҳмиш таҷрибаи робитаи ҷинсӣ то бастани ақди никоҳ дар Тоҷикистон мамнӯъ аст, навиштаанд муаллифон. ҷомеаи Тоҷикистон таҷрибаи доштани робитаи ҷинсиро бо беш аз як писару духтар маҳкум мекунанд. Аммо ба мушоҳидаи муаллифони пажӯҳиш таҷрибаи робитаи ҷинсӣ бо беш аз як нафар бештар дар миёни мардум ба назар мерасад. аз ҳар 1000 нафар пурсида шуда 58 нафар гуфтанд, ки таҷрибаи алоқаи ҷинсӣ бо беш аз як нафарро доштаанд. масъалаи бакорат низ барои ҷавонони Тоҷикистон муҳим будааст. беш аз 90% пурсидашудагон бакоратро барои ҳарду ҷинс бахусус духтарон муҳим хондаанд. танҳо каме беш аз 2% пурсидашудагон ҳифзи бакоратро як фаҳмиши кӯҳна ва аз муд рафта арзёбӣ карданд. назари ҷавонони тоҷик ба намояндагони ақалиятҳои ҷинсӣ аз ҷумла ҳамҷинсгароён умдатан манфӣ будааст. ҳарчанд пажӯҳишгарон мегӯянд, ки ҷавонони шаҳрӣ дар муқоиса ба ҷавонони деҳот нисбат ба ҳамҷинсгароён каме таҳаммулпазиранд. пажӯҳишгарон ин нуктаро низ зикр карданд, ки ҷавонон дар Тоҷикистон махсусан духтарон моил нестанд дар бораи ҳаёти ҷинсии худ бо бегонагон суҳбат кунанд, чун доштани робитаи ҷинсӣ ва ҳама гуна наздикӣ бо ҷинси муқобил то замони ақди никоҳ дар ҷомеаи Тоҷикистон табу ё як амали мамнӯъ шумурда мешавад. аксар ҷавонон талош мекунанд барвақттар издивоҷ кунанд, чун издивоҷ ягона роҳи доштани алоқаи ҷинсии машрӯъ пазируфта шудааст, навиштаанд муаллифони пажӯҳиш. Шамсиддин ҷавони 29 сола, ки нахост насаб ва маҳалли истиқоматаш зикр шавад, рӯзи 31 январ дар суҳбат бо радиозодӣ гуфт, ӯ низ то замони издивоҷ бо нафари алоқаи ҷинсӣ надошт. ангезаи худдорӣ аз ҳама гуна робитаи ҷинсии Шамсиддин ва ҳамсолони дигари ӯ дар ҷомеаи Тоҷикистон бештар мазҳабист. тибқи маълумоти шариат, робитаи ҷинсӣ бидуни ақди никоҳ зино гуноҳи бузург шуморида мешавад. дар ҳоле ки доштани алоқаи ҷинсӣ то никоҳ дар ҷомеа табу боқӣ мемонад, созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар як гузориши вижаи худ эътироф кардааст, ки дар Тоҷикистон падидаи зоофилия ва ё алоқаи ҷинсӣ бо ҳайвон ҷой дорад. абдулло давлатов, пизишки тоҷик, ки айни замон дар Москав ба сар мебарад, гуфт падидаи зоофилия дар Тоҷикистон ва минтақаи Осиёи Миёна мушоҳида мешавад. ӯ гуфт замони таҳсил дар Харков китоби як пажӯҳишгаре бо номи Емелинская ба дастам афтода буд, ки онҷо гуфта мешавад баъзе аз эронтаборон аввалин таҷрибаи робитаи ҷинсиро бо харҳо мегузаронанд. ин нукта ба ман хеле сахт расида буд. он замон дар хобгоҳ дар фикр рафтаму нақлу қиссаҳои ҳамсолонамонро ба ёд овардам. воқеан ин падида ҷой дорад. ин табиби тоҷик, ки таҷрибаи тӯлонии кор дар Тоҷикистонро дорад, гуфт мамнӯъ будани алоқаи ҷинсии бетартибро то никоҳ дар ҷомеаи Тоҷикистон як фарҳанги хубе ҷуброн мекард, ки тадриҷан аз байн меравад. ӯ бо ёдоварӣ аз таҷрибаи кор дар Тоҷикистон гуфт маъмулан падарон ба писарон ва модарон ба духтарон назокати робитаи ҷинсиро мефаҳмониданд, аммо ин фарҳанг ба оҳистагӣ аз байн меравад. як пажӯҳиши мо бо раҳбарии Саиди Нисо Ҳакимова дар охири солҳои 80 нишон дод, ки фаҳмиши ҷинсии навхонадорон дар Тоҷикистон бинобар аз байн рафтани расми машварати падару модар ба фарзандон поин меравад. бинобар ин дар он солҳо дар назди идораҳои ақди никоҳ утоқи машваратӣ таъсис дода будем, ки ба домоду арӯз нозукиҳои робитаи ҷинсӣ фаҳмонида мешуд, хулоса кард Давлатов.